Салом алейкум бародаро. Канали Пуля ва канали Гап надорум якта конкурс кардестай ва сета ҷоҳай $50, яъне $150 дар се одам тақсим мешавад. Барои иштирок кардан дар ин конкурс шумо дар корай подписаться кардан дар канали Пуля, ссилкаш дар таги видео ҳастай, ва подписаться кардан дар корай дар канали Гап надорум. Агар ки подписаться кардагӣ набошен, обязательно подписаться кунед. Сеюм дар канали Пуля видео ҳастай дар бораи конкурс. Дар ҳамун видео дар комментарияш бинависен адреси, яъне ссилкаи ВКонтактетона ёки Одноклассник ёки Инстаграм, ки мо шуморо через ҳамун ссилка биёвем, шумо дар шумо битием, ёки номер телефонтона бимонед. В общем, дар таги ҳамун видео комментария навистан обязательно. Якта сайт ҳастай, ай комментариёи видео победителя меёва. Барои ҳамон қад шумо дар комментария навистан обязательно бо хубтар мешавад ки ссилкаи ВКонтакте намонед, ёки мисол Одноклассник ёки номери телефон бо мо плюс шуморо меёвем, ай ҳамун комментария ва сума дар шумо метиҳем. Чорум, ҳамун видеое ки дар бораи конкурса дар канали Пуля, шумо бояд ҳамонро бигирен, поделиться кунед дар Одноклассники, дар ВКонтакте, дар Facebook. Конкурс ҳамагӣ 2 ҳафта давом меояд. Баъд вақти гузарондани конкурс мо обязательно проверка мекунем, кани шумо подписаться кардагӣ ҳастен ёки нестен, ёки поделиться кардагӣ нестен ҳамин видеоро ёки не мисол, ва ҳамаша проверка кардан мешава. Баром қаболдаро ҳамаи условияи конкурса бикунен. Чали гуфтум, се ҷоҳай $150 дар се одам тақсим мешава, яъне $50, ва бо мумкин ки баъди ҳамин конкурс сразу бо як конкурси дига кунем бо $150. Хай в общем муз шабад мебинем ҳозираш да бародаро, кадоме ки нафаҳмид, кадоме ки хид накард, чӣ кор кардан дар корайне ки мехоҳад иштирок кунад, дар комментария бинависен, битонем ҷавоб метем, ёки дар хидм бинависен. В общем, як бало мекунем, в общем ҷавоб метем. Чанд қа пеш ман гап задагӣ будам дар бораи як канал. У канал дар бораи Ҳоҷи Мирзо ҳай, яъне амри маъруфҳо ва саволу ҷавобҳо ва дигар чизое ки мисол дар бораи исломан, ҳама ҳамин чизҳо дар як канал ҳастай бародаро. Ин ҳози ба наздики 30,000 подписчик ҷамъ кардан ва мисол тамошобиношон бисёрай, ва ҳар ҳафта видеои нав мепардоям барои тамошобино. Ссилкаша ман дар поёни видео мемонам, марҳамат бидроен тамошо кунен, комментариҳои хуб нависен бародаро, лайк монен, ва чанд қадаре ки мисол комментария лайк зиёд мешава, ва ёда бо плюс як стимулае ки видео бисёртар бурорам. Ва именно ҳамин рӯз ина бо як ролики нав партофтагиян, бидроен тамошо кунем бародаро, обуна шавем дар канали Ҳоҷи Мирзо, ҳама дар канали беҳтаринае дар YouTube. Бисёриҳо тамошо кардагӣ буданд видеоҳоро Истанбул. Бо бисёр савол буда ки Фарик чанд сумаи билет, виза дар кора ё ки не, ва дигар саволҳо, ва ман ҳамин рӯз ҳаракат мекунам дар ҳамин саволҳо ҷавоб бидам. Якум савол ҳамин буд ки виза дар кора ё ки не барои Истанбул рафтан, яъне барои Турсия рафтан, ва барои шаҳрвандои Тоҷикистон ва Россия виза дар кор нест. Агар ки мисол паспорти тоҷикӣ дошта бошен, визарам дар кор нест, ва российскирам визарам дар кор нест. Просто билет мехарен, мерен Стамбул ёки хай дигар шаҳр тамошо, ва бо мегарден хай меоем. Рости гапа бигӯям, билет арзонтар буд, чем билет ба Душанбера рафтан. Билет ҳамагӣ туда обратно 6,000 шидагиай. Ва агар ки бо ман барвақтар мегирифтам, агар моҳи декабр мегирифтам, бо мумкин ки 4,000 мешид туда обратно. Ва як саволи дигар буд ки Фарик дар ҷо зиндагӣ кардӣ, дар гостиница ёки дар ягон хостел ёки квартира, ва чанд сум расход кардӣ дар ҷои хоб. Пешакӣ мехоҳам бигӯям ки дар ҷои хоб ман агар чиста хидма ҳисоб кунам, 3,000 расход кардагием дар 2 ҳафта, яъне 2 ҳафта зиндагӣ кардам дар Турсия, дар ҷои хоб 3,000 додагием. Ва хонак ягон кӯча дар ягон мусурка дар хоб. На самом деле дар квартира зиндагӣ мекардем, ай центр где-то як дистанция дур буд. В общем, якта сайт ҳаст, номашро дар инҷа менависам, номаш Airbnb, в общем, хали ном дора. Дар ӯ сайт шумо метавонед пешакӣ оли худтон рафта хонаро забронировать кунен ва сумуша битен, ёки мисол масъала кунен ки сумуша ба меометам. Чанд намуд маслиҳаткунӣ дора, ва мо аямунҷа якта квартира ёфтем. Мо росига бун пешакӣ чандтара дида будем. Якташта уже сумуша додем, вай чото телефонша набардошт, отказ кард. В общем, хали чанд бор багӣ камтар ғам дод, ва як бало када сума обратно гирифтем, бо сум дар картамон омад. Ба як одам нигар ёфтем, одам камтара конкретне буд, мисол дар ҳама саволҳо ҷавоб дод. Мухачхай гап задем дар дуруи наму сайт, ва в общем 2 одамда 6,000 шид 2 ҳафта, яъне 15 рӯз бигем минус плюс 2 ҳафта онҷа будем, ва 2 казда
6000. В общем, хона, хай хона бигем акуqa люкс набуд, хай в общем нормально буд. Хонага буд, дар як хонаш як бача қати намедонам занаш буд ёки ягон подругаш буд, чизиш буд, в общем зиндагӣ мекардан. Плюс бачаҳои в общем гӯем хали кордор набудам, мо чӣ кор менем, кай менем, куҷо мерем, мо да калид додан, хай кампер калида дертар додан, хай калидмон додан, плюс интернет набуд, яъне Wi-Fi набуд. Баъд хай гуфтем шуна Wi-Fi гузарондан ки уже камтарак дер, сол 2 рӯз уже мондагӣ буд, мо бирем Россия, баъд Wi-Fi гузарондан. Яки зато барои мо када намекора, яъне гуфтам мо дар кор нест Wi-Fi. Дар хонашон пишак доштан, хай акуқа бигем чизам неста, ман хонара дар як видеом нишон додагӣ будам, ссилкаша дар поён мемонам, будроне ки дар инҷо ягон ҷо пайдо мешавад, будроне тамошо кунед хонара. Вообще хона нормальный буд. 1-2 бор завтрак кардам, просто ки кор мекардам, мисол дар кафе кор мекардам шабу рӯз. Яхе вақт вообще набудам дар хона, яхе вақт меомадем, ҳастан, яхе вақт вообще нестан, кордор намешидам, мо чӣ кор менем, чӣ кор намекунем. Меомада қатиён мисол файрол мекардам, биём бишинен, камтар хай чағчақ мекардем, мисол ел мо хатияташ бо фристайл буд, чӣ буд, рэп, в общем рэп хонда будем барои Инстаграм, баъд бо напартофтам уже дар Инстаграм. Вообще хай бачаҳои навз буданд, бигем хали мумкин ки даргоҳ хона бғалати ягон занак зану шӯи мисол калонсола бошанд, мумкин бигӯянд ки хай дерна ягон чиз, ҳаки бигем маладёж буд, хали кордор набуданда мисол. Her yolu kullanırım ben okula giderken. Gündüz normal işimi yaparken ben her zaman ayaklarım yere değmez. Дар бораи сайт мехоҳам бигӯм ки бародаро эҳтиёт кунем ки мисол моро қариб фреб мекунанд, ёки мумкин ки мо бисёри баъд ора безоршон кардем, бисёри баъд навистем шона таки ҷои адреса буте меш камтарак ба фикри безор шидам урам, дига дар саволи мо ҷавоб надод, баъд мо сумона хай гирифтем. Бароқа бинен кани отзыв ҳастай, ҷота чанд кас пешаш мо зиндагӣ мекунанд, баъд менависанд ки хай хона нағза, мисол соҳибаш гандаи хубай, духонагай, сехонагай боша, ҳамаша менависанд, аммо одамое ки бигем клиентои пешинашон ва айнавистагои ҳамо шумо мефаҳмем ки стоитаем хона расимат кардан ё ки не. Шали гуфтам ҳамаи хостел арзон меғалта, ҳамаи гостиница, ҳамаи чӣ, в общем хела арзонай. Ва расходи бигем кисапӯли, расходи раҳпӯли сусу хай ки бигем метрош ранги Москва нестай, барои переход кардан бо сум медӣ. Шали мисол дар Москва як бор медрои ба чанд ай ветка ба о ветка переход мекунӣ, уҷадаи хел нестай. Уҷада барои ҳар як переход кардан бо отдельно сум медӣ. Ҳамин хел картаи тройка дора, не ки мо рост гап агун дар автобус, троллейбус кам шиштем, не ки картаи тройка ҳастай, типа тройка, да, намаш Стамбул карт. Рост гап агун мешавад ки вообще продукта нахари ва дар раҳрӯ анқод бихӯрӣ, хеле мисол шаурма, хеле ҳамин чизо ҳастай ва просто бо хӯрдан агон кафе пафеда мешавад, қимат нест, 200-300 рубл да душа мехӯрӣ. Ба фикри ман ай ҳама дар қимат амҷода чой, чои қаҳкай, ин қаҳкай хай чойш ба 340 рубл мешавад, где-то ҳеч нестай бигем, як қирт чой, қаҳк охи стаканчаки майдак дай, барои қа чӯтам ҳамиш безеб. Связь, интернет ва гап задан ба Россия ба ин чизо хела қимата, яъне симкарта худаш 1000 рубл мешавад. Як симкартае ки бигем интернет дора, 5 гиг дора, ки 7 гиг дора, ҳамқа дора, рози гап точно намедонам чанд гигай, не ки як симкарта харидан 1000 рубл. Арзон вообще намеёбӣ. Ҳеҷ ҷо дар ҳама ҷо рафтем пурсидем, арзон наёфтем, баъд симкартамо вообще нахаридем. Зем барои 2 ҳафта симкарта харидан плюс 1000 додан хела қиматай. Барои симкарта нахаридем, як ҳафта ба интернет будем. Фақат агон кафеи, агон Макдоналдс ки агон Бургер Кинг ҳамҷо хай мумкин ки агар дошта бошам, бо хелш надора Wi-Fi. Ва бо агар ки дошта бошара, як хелош мисол медори агон торговый центр Wi-Fi дора, бояд да телефонито код биёяд дар симкартат. Агар симкартат российский боша, мумкин ки код наёяд. Боки дар бисёр ҷо мо дар код наомад ки ҳаму кода бизанем ва Wi-Fi бидрояд. Як хел ҷо да меомад, як хел ҷо да намеомад, барои қа овшин бе интернет будем бисёр вақт. Барои қа пешакӣ бидонем ки симкарта қиматай дар ҷо. Ва дар роз дига па бигӯм мо бисёртар хали музей ба музей гаштем. Дар бораи хали карта партаи ки мисол музей ромадан арзонай, ҳамаш дар видеои пешина ҳастай. Маслакаша обязательно ҳамаша мемонад. Ва бисёро мегӯянд ки либос уҷада арзонай. Плюс магазинои ки мисол дар ами Россияра ҳастай, Zara ва Pull&Bear ва дигар чизо, бигем нархошам даже фарқ мекунанд. Дар уҷа арзонтаранд. Магазини Zara агар брукш намедонам 4000 боша, 5000 боша дар Россия, дар уҷа 1000 сом, 1500 ай.
ҳай плюс скидка плюс бо ҳар хел аксияи сусу мешава. Агар ҳамин ҳамаша дар назар бигирӣ хеле арзонай ва бо намедонам магазинои простой ҳастай, мисол агон фирми не просто агин хеле магазино ҳастай уҷадам либос арзонай, хеле либос арзонай. Да бароқа агар ки сум бигирен хайтон либосои тенҷ мехарен ва арзонтар. Дар бораи дигар чизо ман нақл мекунам прямо Турсия. Фаҳмидин? Ман қавостостам ус мерам. Бигем охирон видео дар бораи Стамбул гуфтум як-ду чиз нақл кунам дар бораи Стамбул, дар бораи халқаш, транспорт, дар бораи ҳамаи чи вообще. Interview, okay? Sorry. Ay çok güzel, çok güzel. Bir tane. Yardım. No, video, okay? Yardım Sorry. be. Sorry. Пошли сюда. Человек, иди хай да у меня гамитан записки на съемка книда, хайч габне. Дар бораи халқи шумо дар видеом гуфтагӣ будам. Беа мисол халқи нағзай ҳагон чӣ мепурсӣ ёрдам метавон хай чӣ бигум дар зиндагӣ намедонам чӣ хеле ана айхе дар ҳаёт мисол барои туристо хеле нағзан мисол раҳ мепурсӣ ёки хай чизе ки пурсӣ мисол нишонот метаҳанд мебаранд суворот мекунанд мо даже пурсидем чӣ хебрем мо поинем ҷаро овардан нишон доданд ки ҷаро рафтан накунад чӣ кор карданд дар корай. Мисол ижда хеле одамои нағзан ва як хеле бигем як минус зора ки бисёр одамо сигарет мекашанд, бисёр ҳамаи халқи бисёр ами занако духтаро бачаҳо бисёри бад сигарет мекашанд ва ҳамиш кам дарак безебай дара ҳуру мисол милисои чишона меган да площадь дара ҳуру ҳамиш кам тар даже хали нафасгир мешавад ай дастаи хали бигем дуди сигарета нафас нестай бовар кунед ҳамиш камтар безебай ва дар бозоро бо одамо камтар хали мечаспанд мисол забони русия камтар ёд гирифтагиан ай думад джинси нада дублёнка шуби мисол мебинад ки камтар руси гап мезани ё ки чиз мефаҳманд меёнд дара безорот мекунад том точкашон нарай ягон чишона мисол набини начаши ус наместанд ва бигем халос намешавад ва ё ҳамиш камтарак безебай барои ки хай рафтеси ба кори бори худат меян мечаспанд биёбрем мекашанд мебаранд дорям точкашон ҳама чира хане ки бояд чиз бузурги ҳама чира мечаши ягон қанд панд боша мечаши на хайра миҷ гам надора не ки хай сарамно дара ҳуру безебай ай ба мо дидем англисира медонанд американсода мечаспанд дара ҳуру ва ё да мечаспанд ва ёра мекашанд медоранд ҳамиш кам дарак безебай хай мисол дар хидмон ихали неста хай мисол дар бозори корвон ё ки дар дигар бозоро рафтем мо бозори гранд базар рафтем дар амҷанам хараем одамо медрои дарам мечаспанад джинси нада дублёнка нада ё ки мисол ягон қанд панд бошад дар амҷара мекашанд медоранд то начаши сарат наметавон барои ҷо омадан қачон суҳбат кардан мисол агон раҳ пурсидан шумо бояд англисира будонед хай қалан камтарак ва ё ки забони узбекӣ ё ки забони туркменскӣ ё ки забони худшона барое ки забони урусира бисёр одамо намедонанд ва пишед фақат ягон коргарои не кафе медонанд забони русира ҳамурам бо хушутар не кам тараки мефаҳманд тамом барохар мисол агон раҳро пурсидан фақат ба забони англисӣ мо мисол мепурсем мисол мефаҳманд забони урусира кам одамо медонанд коргара фақат коргарои кафе магазинам хали ҷоҳо як минус дигар ки ма дар вапшана форид пури туристай мисол арабо афғоно баъд дигар бо миллатҳо омадагианд мисол чӣ бигум як ҷо мерай пури одамай мисол як площад мерай як ҷо мерай пури одамай намедонӣ мисол каринои натсия кадомай аймубайн амиқадар халқ фарқ карда намеша хай агар конечно мефаҳмӣ ки ба дигар забон гап задестиан не ки сорамно пури туристай рости гапа бигум урусоро масалан абиша каман урусо бо мо дидем американсонам дидем хай кам будан не ки в основном фақат ами афғоно арабо намегум ки мара ки нафорида чӣ бигум мо мисол хиёл кардем ки мо меоем ҷа фақат мисол туркан ва мо худмона камтар хеле дигар ҳис мекунем не ки туристи серам ҳама ҷода нархора баланд мегӯянд дар бозоро як патинкара мепурсӣ
5-6 нархш меган дар як ҷоя хел, дар як ҷоя хел. Фақат мефаҳмам ки мисол ба дигар забон гап мезанӣ тамом. Ранги чӣ хел мисол туристое ки боё меоянд, мисол ай Арабистон ёки ай Америка ва ё мисол ҳама чизро мехаранд, намекунанд арзон, хеле гапа войдо нест, сразу ҳам нарх намехаранд ва бар он қадр даморам камтар проблема шид ягон чи харидан, не ки мо фақат ай магазин харидем, либос ёки дигар чизо. Дар бозоро ман шумо совет наметавонам ягон чи харидан. Рости гапа бигӯям баҳодаро, ман ягон бор ҳисоб кардагӣ нестам, ҳамагӣ ман чанд сум расход кардагӣ мекунем, хайна бигем суми билету да брат на 6000 ва ҷои хоб 3000, хайна бигем на 10000 ҷои хоб ва билет туда обратно бо 2 ҳафта мисол агар ҳисоб кунем, хайна плюс бо 10 ёки 15000 дига мисол ягон либос харидан гаштан намеқадар бошим расход шидаги бародаро. Ягон саволи дига боша бошим бинависед, намедонам чӣ шумо дар интереса, просто ҳар кас ҳар чӣ менавист. Чӣ саволое ки бисёртар буд дар ҳамон саволо ҷавоб додам бародаро. Дар бораи сайт гуфтам эҳтиёт кунед, акнамем ки моро фреб кардан, мо дар ягон проблема ғалат дидем, не эҳтиёт кунед, хай мумкин ки ягон мошенникор ҳам бошанд. Раҳмат барои тамошо, лайк, подписка.